ва алайкум бар салом. Ине муҳайёҷон ку я бача дар инстаграм ку девонам кадай. Ҳами чемам хеле бешиним сарбаён кадан аваз. Нишон буда суратча? Бо сайтишда надорой бо? Не, намедрони ҷо. На. Хшру гира. Бачаи хшру пенеса. Меси хай шаф кадан номеру тарои ку занга бизана. Мешини нависта вақти зиёда гирифта. Нам тарикну? Номеру ташиб рои куша. 900 444 Юх, рафт. О, ана номерошро роӣ кард. Так. Аҳа. Алло, ассалому алайкум. Ва алайкум барсалом. Рости гап, як ҳафта шид ки инстаграмда қитит гав мездам. Ҳамин ки мегуфтам ки номерот роӣ ки роӣ намекарӣ. Чӣ хел шид ки ирӯз номерот роӣ кардӣ? Рости гап дар хона тоқа мондум, гуфтам якатон суҳбат кунам. Ви? Хона тоқӣ? Меши ки ма пешат биём? Ҳо, чӣ бане? Биём ма хона дар тоқаям. Хай адресот роӣ ку, ҳозир пешат меём. Оз ма дар инстаграм менависам та, адресора мегум та, дар пеши хона ки расиди занг бизан, майли? Майли, ина ҳозир меём. Алло. Дар таги домон расидӣ? О, инам дар таги домтон расидам. Чӣ кор кунам? Ами таги домона бия банкомата. Банкомат? О, дидам банкомата. Дар номрои ма дар интернети ма 100 сомон бизгарон, то ту хона меоӣ ки ма ягон кино скачат мекунам интернет. Баъд каса тамошо мекунем. Ҳо, ина ма рафтам ҷон, шод мегзаронам та. Ҳо. Бо занг мезанам. рақамро дохил. Алло. О, ина гузарондам номерота. Бо чӣ кор кунам? Ин параи хонамонае ку тарафи дасти рост нигоҳ кам ҷа магазинае. Аян магазин звачкаву пуфак бигир. Пуфак, звачка? Ҳозир ина ҳозир медром мегирам. Пуфаку звачкара гирифтӣ зангам бизан. Майли. Ҳоҷон, ина пуфаку звачка гирифтам. Бо чӣ кор кунам? Гӯш кун мара. Звачкара дар даҳнат парто, хойда, пуфака, пуф када лак рафтам бигир. Чӣ? Оли бест? Қити ахмақиниг ма медонам тара чӣ кор кунам. Ҳозир бест? 34 55. Алло, салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Акаҷон, мо як номерда хато кардем, пул гузарондем. Номери ҳамун банкоматона гап занед акаҷон. Ин ништа. Хуб. Ҳамун номери телефоне ки хато кардем ҳамро ҳам гап занед ака. 934. Ака, ин чӣ хели номере ки дар як рӯз 12-13 нафар хато мекунад. бия бора бемиён шуда рафта дарам тортор дарах руста бегах мекунӣ ва як кор намекунӣ. Фақат кор дигами до хона бекор шиштана. охи ҳами хезана ка гав назани намеша. Чакар одам ай так мебардора, улуп пикашол мегира. Бира ранги я маму марда ки ҳамсоя та кор кун. Чӣ кор накардӣ? Рӯзи дароз бекори ву бо анами қадар завону дароз гап мезанӣ. Чӣ кор? Ҳама кор накардизам. Ва як дарза алаф оварам ко ай адир оварам.
اون نگاه که چکه کدی کو گودا او علف ما میخرم گود میخرم aya اگه نگیر خمام علف خوردیسم افیا گپ حیفت تدا ای همین غرغری تر باور که همون مرغ هم خونه همسایه میرم اینا من خز میرم نگم که پویتو میمونم نخو چیکو کدیسی برادر Aka, benim sahar toşo maş gedesam. Ştanga me bardurum, arjumani mezanım. Onun yak moy daros şet, benim pres mezanım ki şkam oşavan. Bacı oşa dam kada bromadesa. Presa desam. Presa desam şkam oşum yanga da mahkul nesa. Her roz ami khona zıg ki şkam dam kada makatitin ne me foramazinde kadar mega şkam da oku. Rosmega Pres mezanım onu meşe. Top onunla şov bara. چند کشید پرس میزنی؟ Yak moşit pres desam şkam onu meşe. اونو میشم Ne? خبی که اونو شوا با پرس Ha. که بزن اگو چرا اکا وای زنش روز بسته وای سگی خوناش بکنه Akay Sinan bıkap. Bucuk. Bucuk. Akar komil. Şika o bir sordora. او خورده یا خی بجا Bucuk hoş buraya memra. Akar komil. Aka, لبای tinciye. ای خوک تینجی ای او دا غلطی دای Vo. Oldu kaldı. هو همی کمه جکن اوی درون شکمش تمام نشیده استای Soda enda soda. Aval miyo şaydırını omburoren. Babucu khen.